Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз берун ҳавомои хушрӯ треза камтари хел кушодамонум ҷа либосо ҳамаш қоқ наштиян полнести треза эхи кушом чанга бинед дӯстони азиз, ҳамаи ҳамин чанг шитан дар кор. Ай худо ба шукр нав ай телефон пробадум ҳамин нағз намебинам ҳамин телефона гирифта ҳамин са ҳаракати видео настроит мекунам, WhatsApp медурам, YouTube медурам, Instagram медурам, ҳамаша проверка мекунӣ, мебинӣ ки соат 10 шуда тапар тез 1 соат дар он телефонда мешини, ҳама хел соат тез мегзарад вақте ки дар телефон ҳастӣ. Барои ҳамин хиёлам ки телефона монам, агар ки телефонда ягон кас нависад, ягон вай чӣ шавад, агар то ҳавая набинам намехом вай кардан расидан телефона, барои он ки телефона расиди тамом уже худи мегӯи ки ҳамин як проверка карданда 1 соат мегзарад. дӯстони азиз, ягон корто успед намекунӣ, барои ҳамин телефона мемонам, мегӯям ягон вай звонок нашавад, ягон чӣ нашавад ки тамом 1 соати ман мерад. Ана михел дӯстони азиз, ман имрӯз кор бисёр дорам, пилисоз кардан дар кор, хай хӯрок ҳастай, пилисоз кардан дар кор, як бор мехоҳам влажный уборка карда ҳама чанг гояд, диден балкон чӣ хел пури хоку чанг, ҳама ҷой тоза кардан дар кор. Салмона хобаш бурд кӯдако садик да кор ҳама, барои ҳамин ман мехоҳам ба ҳазор инҷоҳоя ҷамъ кунам, тоза кунам. Либос стирка мондан дар кор, ин либосо хушк шуда бошанд гирифтан дар кор, ҳамаш хушк шудагӣ нестану қоқ шудагиоша гирам. Бо чӣ нақша доштам ва видео кардани ҳастам ман, неке бинен рӯшноӣ чӣ хел безеб, рӯшноӣ нестай умуман, неке мехоҳам видео кардан. Иншоллоҳ ҳаракат мекунам ки ҳамин рӯз ришта як видео кунам, агар тамбалӣ зер накунад, барои он ки баъди обед вақте ки обед мекунӣ мешӣ тамом уже мехоҳӣ хоб равӣ. дӯстони азиз, ман инҷода ман якта карами майдача доштам, вайш кардам, ҳамин намакобда тар кардам монумша ки то ки салат кунем гуфтам. Ва дӯстони азиз, яктай дига карам шавҳарам оварда будан, ай қариб ки Россия гум ай паҷакин оварда буда. Ва низам хел очам кати дикаса тар кардем. Ва очам гуфтанд ки хел намак кун, укроп кун, мурч кун, монша истад. Ва ман монша чиқа бисёр истад, агар ҳамқа бамаза мешад, ҳамқа нағм мешад, хай мо баяда вай сирдор сатили сирдор хушрӯ карда намаккоб карда монда будемша, об андохтемша. Ва баъди 1 ҳафта ёки 2 ҳафта гӯем ман вай кардам, гирифтамша. Вай ҳамун капуст ҳам хел мулоим шудагӣ ҳаста, ки хел мулоим шуда, хел маълум ки безеб шудагӣ ҳастайда, намешад шавай хӯрда. намедонам барои чӣ хе шуда партофтемша, обаш нормальный дар нашта, ҳама чӣ вай укробу мурчу ҳама чизаша нормальный хушрӯ андохта будем, неки намедонам барои чӣ ҳамхелӣ шудак. Ва хонаи очам дани очам якта карама кардян ҳамхелӣ, вай низ ҳамихел ихел ҳама шудагӣ неста, ҳамхел точка ҳамхел яхел ҷоҳо шуда мулоим шудагӣ ҳастай, чихел ки гуфтам намешад хӯрда, партофтем шуда. Ва ина низ ман намаккоб тез проверка кардестамша, ки то ки масалан ҳама вақт дар таги об бошад, агар ки об да нарасад, агар мегӯянд капуст безеб мешавад, не ки ин вай капустаҳо ҳамаш таги обда будан, ягон чӣ шудагӣ нестану, не ки намедонам барои чӣ ихел шуда. ака ина ҳамхел кардам, бинам канен чӣ хел мешавад, не ки хавотир ҳастам ки безеб мешавад гуфта, барои ки уже ҳамхел худи мегӯӣ ки яхел ҷоҳош ҳамхелӣ шуда иста боша, хел прозрачный мешавад ҳамон капуста, безеб мешавад. Ама мехоҳам ки манам хел иста, мана дидем мана хеле прозрачный мешавад ту, баъд безеб шуда мерад. Ман мехоҳам ки ҳамхел сабсафед вай истад, хрустящий истад. ина бурда монум бо. дӯстони азиз, ман инҷода ман уборкаи давом додестам, салмон намондеста, мана тагои гилимои ҳамаша вай як ҳавасам дод гӯем конкретни вай уборка кунам.
барои ҳамин хотир гилем племои ҳамаша инҷоша вай кардам. Диванои ҳамаша ис овардум, пуштоша шуштум, падакольникои ҳама ҷой шуштум ки то ки вай нашавад, чанг нашавад, чангу тоза шавад, барои он ки вай чангои ҳамаша тоза кардам. Дилим тоқат накарда аз ин гилема рост карда хушк кардам монам. ҳозир шавҳарам мебиён баъд бо вай диванои бардошта гилема таги диван мекунем, бо инҷода гилема оварда мепартом ва инҷа плитая вай кардам. аз зилит пошидам шо ки то ки ман инҷош бинен хел зард ҳаста ки ош тоза шавад, инҷоҳош кам кам зардча буд гӯям, барои ҳамин аз зилит чошидам ша ва мешумша ҳозир. дӯстони азиз, ман ин комода инҷа буровардам. Гилема искада тела дуда ва инҷода бинен ман ин гилема партофтам. барои чи ин гилема инҷа партам? Барои он ки фақат ҳамин сиёҳош каси нилуфар болои полда ва пойлич меран вай мекунам. Баъд гуфтам хай якта гилеми қағафсам набоша, тинкакам бошада кар, всё равно вай пол хнукай, а ин гилема инҷа оварда партофтам. ҳозир шавҳарам биёд вай комода бардошта мебиёрем, инҷода мемонем ҷошта обратно. намехела инҷоҳои ҳамаша тоза кардам, инаша таги диван кардам дар кор, баъд тамом ози поли дига ҷояш тан гирим то шавҳарам омадана. ман дӯстони азиз пурра вая радиатора тоза кардам. ма шуштум неки всё равно бо хушту тоза наша чи хеле ки мебинем ба намиҷаша. вай сол низ намиҷаша ман сахтам чизо кати наша кида будум, неки тоза наштак. хай гам ҳатто диден аз зилит даже ҳатто тоза накардакша. вай сол рахша кати шуштаги будумша. алами хел дӯстони азиз, дига ҷоҳош ҳама ҷош тоза шудаги ҳастад. ҷоҳое ки ҳам хел вай уқа гӯем ҳаман хел доғу чизош тоза шудаги неста. хай доғ фақат як тамҷаш дорад, тамом дига ягон ҷош надорад. дига ҷоҳош хел зардча шудаги ҳастанд. хай чанд сол шуд уже ман ин ҷоҳош тоза шуда. рӯғанош ҳама инҷо рӯғанӣ буд, хеле ки мебинен тоза. даруни ванна дуроварда тоза кардамша. инҷа ҳатман инҷаша не фақат танҳо ман ҳамин ин тарафа шушта, дига тарафша хел латакати тоза кардам. латаи таркати ҳозир пура қоқ кунумша бамонумша. хел дӯстони азиз, бо тозаҳак бо дигаҳай нам салмон манам хеле инҷиқӣ карда намемонад ки ягон кор кунӣ. дӯстони азиз, ман полоро шуштум, чангоро тоза кардам. озир шавҳарам биён вай орда инҷа мехом ҷошта монам. пилисоса тоза мекунам, ҳаминҷода мондамша ки то ки полниси тоза карда шушта ҳама ҷошо тоза карда якбор монам уфтам. мехоҳам трезҳоя шуштан, лекин намедонам ки кай шуштан метонам. поло мана тоза ялақас катестан. ҳам хел приятни вақте ки ҳам хел уборкаи калон мекунӣ, ҳама ҷо тоза хушрӯ свежӣ, ягон вай нест, ягон хел бӯи, ягон хӯроку дигар чизо гӯем. рости гап манам хел ҳозир полоро шуштум ва фикр кардам ки ман ҳозир беҳад тамбал шудагӣ ҳастам, барои он ки вақте ки ё ки тамбал шудагӣ ҳастам, ё ки вақт намерасад. барои он ки вақте ки ман хони падару модарамда будам, ман чӣ хел уборка мекардам. бовар кунед дӯстони азиз, ягон рӯз набуд ки ман пол нашӯям. ва рӯзои якшанбе мешуд. хай шанбе дарс буд, якшанбе рӯзи оддӣ худа ва як рӯзи якшанбе ман ҳам хел уборка мекардам. ҳамин ҳар якшанбе ман кресла диван доштем. он вақто кресла диванои истӣ мекардам, пуштошона мешуштум, уборка мекардам. шкафош фанерои ҳамаша як тараф мекардам, мешуштум, ҳама ҷоя тоза мекардам. ва ҳатто бовар кунед як тағора об мегирифтам барои полшӯӣ, як тағораи дига об мегирифтам барои гилемшӯӣ. ҳар рӯзи якшанбе ман ҳамин гилемоя шодка кати мешакидам, латта кати мешакидам ки то ки ҳам хел ранги шиштагӣ бар ин бошад.
ва манам хел ҳозир фикр мекунам мегӯям ки чӣ қадар ман ҳамон вақт энергия доштаму ҳам хел корое мекардам ҳозир ман ҳамин диден чӣ қадар уборка кардам вай хонаҳоя мебелоша исус кардам муштум ман гӯям ҳама мебелоя яктараф кардаму полнисти ҳама ҷой чангоя тоза кардам ки бо свежи бо 1-2 ҳафта ақаллан барад тозагӣ гӯем хел рӯи хонаи полоша қариб ки 1 рӯз пас ҳатто мешавад 2 рӯз пас баъд мешӯям хел гӯем полнисти мебелоя пуштошаю ҳама ҷоша шустанда қариб ки 1 ҳафта ёки 2 ҳафта мешавад баъд мешум анам хел дӯстони азиз ва вақте ки манам хел короя мекардам ҳар дафъа ба дадам ҷанг мекарданд мегуфтанд ки ҳамин ту полоя краскаоша хезондагӣ ҳасти айшуштана гилемоя ман ҳамин гилемоям шотка мекардам мегуфтанд ки ҳамин гилемоя патоша ту тамом кардагӣ ҳасти гилемо уже тинук шудагӣ ҳастанд ҳамин шотка кния мегуфтанд ва як дона мӯй сар намемонда ман ҳамин болои гилемда ман ҳар шотка мекардам медидам ки агар ки мӯй сар буромад значит бо кардан дар кор бо мекардам 1 бор даже 2 бор 3 бор ҳатто мешуд ки ман ҳамин гилема ҳамин шотка шакида тоза мекардам ва полоя мешуштам агар ки полоя мешуштам медидам ки тағора чиркин шудагӣ ҳаста обаша холӣ мекардам бо 1 бори дига бо мешуштам то ҳамон вақте ки ҳамин ман пола шӯям оби тағора тоза бошад значит поло тоза ҳастанд мекардам агар ки масалан оби тағора чиркин мешуд бо 1 бор дига полоро мешуштам ки то ки ҳамин тоза бошад ҳамин обаш тоза бошад анам хел дӯстони азиз ва ҳозиро хел нестам ман ҳозир масалан гилемоя шотка намекунам масалан полоя влажни уборка гӯем ман ҳама вақт мекунам ман ҳама вақт ҳамин мехоҳам ки поло ҳам хел тоза бошанд чанг набошад ягон ҷода ҳам хел ҳаракат мекунам ки тез ҳамин полоя шӯм тоза кунам гӯем хел шотка мекунам гилемоя на ҳама вақт гӯем хела буд ки ман кай будам гилемоя шотка карда будам ҳатто ба ёдам нест анам хел дӯстони азиз боз ҳастанд занҳое ки гӯем чӣ хел гӯем вай ҳастанд хел уборкада бисёр бад завқ надорад ҳатто хел одамое ҳастанд ки мана вақте ки саросемаи умуман ягон ҷоро ҳакӣ мешавад ки дастархоншонро ҷамъ намекунад хонашонро ҷамъ намекунад ҳатто ҷогаҳошонро ҷамъ намекунад ман наметунам хел ки ман наметунам умуман ки ҳамин ҷога партофтагӣ бошаду ҷога ҷамъ накарда ман ягон ҷо равам не ман бояд ки агар бо ягон раҳи дур ягон шабхорав равам агар бояд ки полнисти ҳама ҷо уборка карда буром бояд ки полнисти ҳама ҷо тоза бошад барое ки вақте ки ай меҳмонӣ ёки ягон ҷо мебиёӣ хона тоза порядок одам ҳавасаш мебиёд гӯем нағз ҳастай манда маъқул ҳастай не ки ман ҳамин характери ман нағз намебинам ки ман ҳамин дилам беҳад танг ҳастай ман бояд ки шӯяму шакаму рӯбаму ҳам хеле чизода беҳад ҳамин часпидагӣ ҳастам ман равам мана Салмон файро дорад дӯстони азиз ҳозир шавҳарам мебиён шкафа инҷода мемонем дӯстони азиз ман инҷода ман самбусаҳоям мондам бинен чӣ хел обаш сокаш пуромадаст ҳам қад сахт печондагӣ ҳастам бо бинен обаш пуромада умуман гирем ман инҷода ман то ҳол кардестам самбусаҳоям ва вай тухм инҷода рехтак чапа шуда гӯем вақти вай карданда ай контейнер умуман гирем ҳозир ҳаминҷа ҳама аҳвол ҳамин ҳозир те самбусаҳои ҳамаша карда шавм ва баъд ҷамъгир мекунам якбора пурра полнисти соат 8 шудак намедонам чанд шуд ёки 7 шудак гӯем умуман гирем ба фикрам саат 8 дестем ман нав самбуса карда тамом кардестам барои он ки баъди уборка одами самбуса кунак гӯем хобиш бурдак намедонам чӣ хел ҳам хел 1 соат бар ин ҳам хел хоби сахт бурдак ки асос он ки ман кардестам успед кардестам янам хел дӯстони азиз кӯдако омадагӣ ҳастанд хона дашитан Салмон коляскада инҷиқикада коляскада гирифтим пешам овардимша боз сиёҳуш гирифта бинин бурдай рост телевизор мондаша дӯстони азиз самбусаҳои мо анам хел тайёр шуданд чӣ хеле ки мебинин се равған хушрӯ субсирхак шудагӣ ҳастанд хай гӯшти гӯспанд чӣ хела бисёриш равғанай қариб ки анам хел беҳад бамазза шудагӣ ҳастанд кӯдакода яктаи додам ва якта худам чашидам беҳад бамазза ва бо яке аз тамошобинон дар комментария навистанд ки
апанифар шумо ҳама чиро ба мазза мегӯен гуфта ман гӯем гапҳои хунук наисондиян. барои ман дӯстони азиз як брида нони қоқи ҳалол беҳад бамазза аст. ман шукрона мекунам ки ман дар хонам як брида нон дорам, он ки дар хонаи ман ҳамон як брида нон ҳаст ки ман кӯдакомда метиҳам, дастархонамда мемонам. ҳаминашта ман ҳазорон бор шукрона мекунам. барои ҳамин ин хел гапҳо барои чӣ бошанд ман намедонам, ки ҳамхел суханҳо менависанд ки масалан бемаззаю бамаззаю ҳастаю нестаю. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед.